12 август рӯзи байналмилалии ҷавонон аст. дуруд бинандаи гиромӣ, далери бодлозода ҳастам, хабарнигори рӯзномаи Хатлон. имрӯз мо бо ҳамроҳии ҳамкорамон Набиҷони Саидаброр тасмим гирифтем ки аз сокинони синни болоии шаҳри Бохтар пурсон шавем ки агар дубора ҷавон шаванд, кадом амалҳои ҷавонони имрӯзаро такрор намекунанд. амали чӣ? амали гаштан дар кӯча, дар бозор, сарсарӣ ё нодуруст? гап партофтан ба ину он зебосанами мо оё он қобили қабул аст? нест. бисёр ҷавонон ҳам либосошон, ҳам ба суханошон дар байни ҷамъият баъзеашон нос мекашанд, сигарет мекашанд байни ҷамъият ё гапҳои нодуруст гап мезананд, қабеҳ гап мезананд. агар дубора ҷавон мешиден, кадом амали ҷавонони имрӯзаро такрор намекардем? албатта ӯ амале ки номатлуб аст, ӯ амале ки дар ин замона зарур нест. албатта ки такрор намекардем. кадом амалҳои ҷавононро шумо номатлуб медонед? ҳурмату эҳтиром ба якдигар набудан, фақат ҳамон ҳурмату эҳтиром. ҳамо ҳурмату эҳтиром бошад, ҳамаш хуб мешавад. саломат. این همینجا گل گلزار کردگی همه بچه ها یا شو بچه اونجا پوبل کردگی میگه خیز میگیره بالا هم پوبل کردگی بالا هم گلمش کمش خمیر هم اکم بخشی با چوکن بخش دنیو دیگه рафтора бетартиб беодобии ҷавононро мисол арақхӯрӣ, мисол ғораткунӣ, дуздӣ. дубора ҷавон шавам, хай бо ҷавон шавӣ бо чӣ хеле одам бо айсар, бо шукуфта, бо хушрӯ, зебоӣ, ҳамин чикатӣ мегардем. хуб, кадом амали ҷавонони имрӯза барои шумо писанд нест, маъқул нест? мада хеле ҳама ҷавонон хеле назан ҳамашон. кадом феъли рафторшон рафторошон хеле рафторои хеле соз доранд ки ҷавонои ҳозира. рафта дубора агар ҷавон мешиден, кадом рафтори имрӯзаи ҷавонона такрор намекардем? рафтори бесаре намекардем. دیدی چی میگه؟ جوونا озира که габза мешавад دیگه. мисол кадом рафторашон барои шумо писанд нест? рафтори дам кӯча гардӣ ӯ чи. забономӯзӣ суд, мактаба соз намехонанд. ҳамин каммузиро буд кунанд, иншоалло зиндагишон пеш мешавад. саломат бошен акаҷон, барори кор.